ассалому алайкум ба кулли ҳамватанони азиз. Ассалому алайкум ба кулли подписчикони канали Хона ТЖ. рӯзи ҳаматон ба хайру шодӣ бошад. имрӯз 11 октябр. якчанд хонаҳои фурӯши беҳтарина пешниҳоди шумо мекунем, ба шумо ҳатман маъқул мешавад. ай ҳаматон хоҳиши тиллоӣ мекунем, наворро то охирша тамошо кунед. хонаҳои дилхосона меёбед. шумо дастгири яднаи лайка бизанед. кадоме ки меҳмонӣ подписатсия ки дили хоната ҳатман дар комментария бинавис. дар навори оянда пешниҳоди шумо мекунем. боқӣ сарбаланду хонаобод бошед. дастгирра фаромӯш накунед. хуб дӯстон аз навори имрӯзара шурӯъ мекунем. хонаи аввалин мо квартира ки ба иҷора дода мешавад ҳар моҳ. як комнатаи 25 квадрата қарор дорад дар хитои бозор, шаҳри душанбе. нархш 1000 сомонш меяд ки марҳамат номерои соҳибиш дар рӯи экран ҳаст. дар ҷои соҳиби хона қайд карда хона ҳамаш шароитош қатӣ мегириш об свет ҳамаш пастаянкай. марҳамат кадоми харидори квартирагири аренда занг бизан. хуб дӯстон аз навори мо идома дорад. хонаи навбатии мо 4 комната деэтажай 6 сотиқ замине ки қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша 245,000 сомон гуфтаст ки марҳамат номерои соҳибиш дар рӯи экран аст. дар ҷои соҳиби хона қайд карда ки хона об свет ҳамаш пастаянкай. хона мегӯяд ремонтш миёна. ба ҳамаи таҷҳизоти ҳамин хона мегириш. марҳамат кадоми хонахари конкрет мега беҳуда занг назанед. ага занг бизанед бо қатон савдо мекунам, муомилаам дора. дӯстони азиз, ҳаматон хоҳиш тилло мекунам, наворро то охирша тамошо дастгирӣ кунед. яднаи лайка бизанед. кадоме ки меҳмонӣ подписатсия ки дил хоната дил квартира ҳатман дар комментария бинавис. дар навори оянда пешниҳоди шумо мекунем. хуб дӯстони азиз, навори мо идома дорад. навори навбатии мо 3 комната 5 сотиқ замин қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. нархша 230,000 сомон. тезаки марҳамат номерои соҳибиш дар рӯи экран аст. дар ҷои соҳиби хона қайд карда хона хай ремонтш качаги гирди атрофи хона маҳкам аз забор қади 1 метр. дарвозаш часпондагӣ мега. хона ремонтш тоза мега. об свет ҳамаш пастаянка. мактаб масҷид садиқ ҳамаш дар наздикиша. марҳамат кадоми хонахари конкрет не занг биза бо қатъи савдо мекунам. ай шумо хоҳиш тиллоӣ мекунед, ҳама каса як бор стоп кунед, яднаи лайка бизанед. кадоме ки меҳмонӣ подписатсия кунед. хуб дӯстон азиз, эълон нигаҳ дорем ки замине ки хона мекуниш фақат гирди атрофиш маҳкамаи 6 сотиқай 5 комната хона мешавам. соҳиби расои таги 5 комната ҷошо мега тайёра мега. фундаменташ рехтагиай. нархш 120,000 сомонай қарор дорад дар шаҳри Ваҳдат. марҳамат номерои соҳибиш дар рӯи экран аст. дар ҷои соҳиби хона қайд карда хай хонаро чихел мебинед. гирди атрофиш маҳкам, заборш маҳкамай. хонахари конкрет набошад мега занг биза бо қатъи савдо мекунам. точкаша мега точкаи хубай. лави раҳ дай мега. мактаб масҷид мега наздикиш дай. хуб дӯстон аз ҳаматон хоҳиш мекунам, наворро то охирша тамошо кунед. шумо фақат дастгири мо пешравия меядна лайки бепула бизанед. кадоме ки меҳмонӣ подписатсия ки навори оянда навори хуб мешавад. дили хомид хоната дар комментария бинавис. хуб дӯстон аз навори навбатии мо 4 комната 6 сотиқ замин хона ба ғишти пухта сохтагиай. киршаш пӯшондагиай. дар трезак хай дурнуш мондагиай. абделкай дурнуш. хона дар деҳаи Истиқлол, шаҳри Душанбе. нархи 120,000 сомон ки дар комментария хоҳиш карда хонаи арзон. номерои соҳибиш дар рӯи экран аст. марҳамат кадоми хонахари конкрет занг биза бо қатъи савдо мекунам. ай шумо хоҳиш мекунам ба хотири ҳамин хонаи арзон яднаи лайка бизанед. кадоме ки меҳмонӣ подписатсия ки дил хоната ҳатман дар комментария бинавис. хуб дӯстон аз навори мо идома дорад. хонаи навбати мо дар ноҳияи Фирдавсӣ, шаҳри Душанбе ки 5 сотиқ замин 4 комната. нархи 270,000 сомон гуфтаст. марҳамат номерои соҳибиш дар рӯи экран аст. дар ҷои соҳиби хона қайд карда хона хай мебинед.
گدر اطراف خونه محکمه بسیمه بلوکس 1 متر بلندی دروازه چسبوندگی میگه خونه آخر ریمونتش کچت فکر ریمونتش تیاره سراش نمیگه فروخته میشود با ارزان هم میشه میگه معامله دوره توچکاش میگه توچکای خوبه میگه دایره ده مرمت کدام خونه خری کنکره زنگ بخواد سودا میکنه دوستان از همتون خواهش تیلایی میکنم یاد نیله که بزنین کدامی که میمونی پیش از تیل خونات حتما در کمتره بنویس در نوار آینده پیشنهادی شما میکنه خوب دوستان عزیز آخرین خانه ما که پیشنهاد شما میکنه از شما خواهش میکنم آخرین نوار از نیله که بزنه کدامی که میمونه پیش کنه خانه نوبتی 3 ساتیق زمین 4 کمرته نویه رودکی شهر دوشنبه نرخ 220,000 سومونه مرهمان روسیه بیشتر اکران هسته در صاحب خونه خرید کرده خونه یک کمرتش تیاره میکرد که 1369 دیگه جوش هم قشت بخاطر کریشش محکمه گردی خونه میگه پشتش محکمه میگه پیشویه خیر محرمان کدام خونه خرید کنکرت نمیگه زنگ زد بقات سودا میکنه خوب دوستان از همتون خواهش میکنم نوارت آخرش یاد نیله کبزنه کدام میمونه پرچه زکنه دیلی خواه خونه تا دیل خونه کواتتون حتما در کمیتر بنویشه برادران که خونه اگه ماشینی فروشی دارن حتما اون رو واسه ما در روی اکران ما داروش کنم با اکرانش باقی سربلند خونه آباد بشین دستگیر فراموش نکنید زنده باشید